ҳуҷҷат латукуби ронанда дар роҳ баҳси нав дар шабакаҳо. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе паҳн шуд ки нишон медиҳад чанд нафар дар сари роҳ як ронандаро худсарона боздошта бо баҳонаи писанд наомадани тарзи моширонияш латукуб мекунанд. истифодабарандагон вокуниши шадид нишон доданд. Хокимҷон Набиев: аблаҳоям маҳкам кардан лозим, на кам аз 15 шабонарӯз. Зулфия Нарзиева: пагоҳ аз панҷара дорӣ, нигоҳ бо сари хам мебинем, аз мақомот хоҳиш ҷазои чунин зурҳоро диҳанд. Малика Мансурова: бо забон ҳал кунед беинсофҳо, дастатон шиканад. ҳодиса баҳси густурдаеро дар бораи маданияти ронандагӣ ва сатҳи маърифати шаҳрвандӣ ба вуҷуд овард. Шумо чӣ назар доред? Бо баҳсҳои роҳӣ бояд чӣ гуна муносибат кард?